сарвати ҳақиқиро одам танҳо дар ду ҳолат ба даст оварда метавонад. Якум ҳангоме ки ӯ таваккал мекунад ва дуюм ҳангоме ки ӯ бениҳоят сабри қавӣ дорад. барои чӣ дар ин ду ҳолат? барои он ки танҳо дар ана ҳамин ду ҳолат, яъне таваккал ва сабр кардан, инсоният метавонад ки худовандро ба ёд биёрад ва барои ҳамин муҳимияташ, вероятносташ зиёд аст ки мо шумо метавонем ки ана ҳамон чизи мехостамонро ба даст биёрем. ва бизнес дар ширкати Faberlic низ ана ҳамин ҳолатро барои худ доро аст. мо таваккал карда бизнесро шурӯъ менамоем бе ягон сарфаи маблағ ва меҳнату ҳаракат карда сабр мекунем ва дар оянда натиҷаи бениҳоят назаррасро соҳиб шуда метавонем. агар ки барои шумо бизнеси олӣ бе сарфаи маблағ ва реҷаи озод лозим бошад, шумо метавонед ки ба ширкати Faberlic ҳамроҳ шавед ба гурӯҳи кории мо. бизнес қонунӣ аст, мо ҳамашро барои шумо аз сифр мефаҳмонем. рақамҳо дар поён аст, марҳамат муроҷиат кунед, мо дар хизмати шумо. саломату сарбаланд бошед. худованд ёру мададгоратон.